Чоршанбе Аловатов. Чоршанбе Царантаул. Соз. Беҳад одамо фарқ карда метавонанд. Санъаткор аст, гуфта намешавад. Ду-се зан барои онҳо кам аст. Саломат мекунам, ай нури дидай. Хулоса бо ҳамон маблағ ин харҷ рӯйпӯ шуд? Хай, то ҳадди ақал шуд. Шуда? Хайрият. ин тоқи Чоршанбе Аловатов буд ки ба мо ҳадя шуд. Агар бар шохи гулшини шавам гулзора банда. Салом алейк, яхзененат веродар. Хайрон нашавед. Салом ба хоҳарон ва бародарон. Ба ҳамон инсоное ки чун ҳамешагӣ моро аз он тарафи экран ҳамраҳӣ карда истоданд. Ин рӯзи дуюми сафари мо дар пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон. Алон қарор дорем дар боғи Абулқосим Фирдавсии пойтахт. ҳамсӯҳбати дигари мо аз Бадахшон. Вале медонед дар муддате хеле кӯтоҳ тавонист яке аз чеҳраҳои рамзии кишварамон гардад. Чоршанбе Аловатов. Чоршанбе Царантаул. Соз. Оҳиста-оҳиста замони бадахшониро хушрӯ ёд гирифта истод. Барои чӣ не? Мо ҳам ҳаракат дорем. Хуб, як саломи гарму ҷӯшон овардем аз шаҳри Хуҷанди Босонӣ барои шумо. Бале, ташаккури зиёд. Хеле чӣ гӯям, ташаккури калон ки имрӯз ба барнома даъват кардед ва аз самими қалб истифода бурда шуморо ба пойтахт хушомадед мегӯем. Нури дида тоҷи сар ва итминони комил дорам ки суҳбати хеле самимӣ хоҳад шуд. Албатта, ман ҳам умеди нек дорам. Барои худатонам маълум аст ки дар Хуҷанд ҳам шумо мухлисон доред. Бале, рости гап барои ман ин маълум аст ва мухлисони худамро дар Хуҷанд хеле дӯст медорам, барои чӣ ки маро дӯст медоранд. Хуб, сафари охирони шумо кай буд дар шаҳри Хуҷанд? Ба шаҳри Хуҷанд? Рости сафари охирони ман ба шаҳри Хуҷанд, ман ба шаҳри Хуҷанд рости тез маравам. Ба тӯи маъракаҳо, ба хонаи хешу табор ва охирон мумкин як 3 моҳ пеш будааст. Сабаби сафар? Сабаби сафар маърака. Маърака. Тӯю маърака. Тӯи маърака. беҳтарин. Хуб, мо ки дар бораи Хуҷанд ҳарф зада истодем, албатта дар шаҳри Хуҷанд ҳам ҳамкасбони шумо хеле зиёд ҳастанд. Бале, бисёр. Бо кадомашон як алоқаи зичӣ дӯстигӣ доред? Бале, бо бисёр ҳунармандои шаҳри Хуҷанд. Ба мисоли? Робитаи дӯстӣ дорем ва ба мисоли Ҷамшед Исмоилов. Хуб. Ва боз яъне мусиқачиён ҳастанд дӯстони мо ки хеле рости як робитаи чӣ гӯем, ҳам мусиқавӣ дорем, ҳам дӯстӣ дорем. нақшон нест ки ягон клип таронаҳои хешро маз дар шаҳри Хуҷанд ба навор гиред? Бале, нақшаҳо ҳастанд, барои чӣ ки ба наздики як суруди нави ҷадид мебарад ва мо нақша кашидем ки мумкин ин клипро дар Хуҷанд сабт мекунем. Таронааш ба тарзи MP3 бошад ҳам омода аст ё алон не? Алҳол не, мо омода карда истодем ва дар рӯзҳои наздик MP3 тайёр мешавад ва мо тасмим гирифтем ки баъд аз моҳи шарифи Рамазон яъне клипашро сёмка яъне сабт карда пешкаши мухлисон мекардонем. беҳтарин. Хуб, чоршанбе, ман бидуни тааҷҷуб гуфта метавонам ки шумо хеле дар муддати кӯтоҳ ҳамаро дар ҳайрат овардед, ҳамаро қоил кардед. Шояд барои шумо ин вақти тӯлонӣ буд, вале барои дигар нафароне ки шуморо аз экран тамошо мекунанд ё дар саҳна мебинанд, барои онҳо дар муддати кӯтоҳ шумо қоил кардед. Хуб, осон буд умуман қоил кардан ва танҳо як иштироки шумо боис гардид ки шумо дар саросари Тоҷикистон як чеҳраи рамзӣ гардед. Осон набуд, барои чӣ ки ин роҳи санъат ҳамин хел роҳ аст ки беҳад мушкил аст, яъне охир надорад, яъне беканор аст ва
фақат кор меҳнатро талаб мекунад аз ҳунарманд, аз ҳар як ҳунарманд. ва агар фикри кунӣ ки мисол ман аллакай шинохта шудам ва барои ман ин басанда аст, ҳамин хел нест, ин тавр нест, барои чӣ ки я бургар мегӯям ки яъне мусиқӣ худаш сарҳад надорад ва рости гап он чизе ки мисол ман ба даст овардам ва он чизе ки ман ба он чизе ки новил шудам барои ман албатта ки басанда нест ва ман кӯшиш дорам ва боз он чӣ гӯям фикрҳо ё ақидаҳое ки корҳое ки аз пеш аст оли ман боз кӯшиш дорам ки боз ҳамин хел яъне дарҳои навро барои худам кушода кунам дар ҷудаи санъат. беҳтарин. Ки буд ҳамон нафаре ки ҳамеша дар паҳлӯи шумо меистод ва мегуфт ки ту метавонӣ ва ту сазовори ин ҳама муваффақиятҳо ҳастӣ? Ки буд ҳамон нафаре ки ҳамеша дар бари шумо? рости гап ин нафарҳо аввалаш ки оилаи ман падару модари ман буданд ки онҳо фақат боварӣ доштанд ва боварӣ доранд ки мисол ман чизе ки ман ба нияте ки кунам дар ҷудаи санъат ва онҳо ба ман хеле бовар доранд ва ҳама вақт мегуфтанд ки ту метавонӣ, мо бовар дорем ки ту метавонӣ ва баъд буданд дӯстони ман ки дар ҳамин ҷода худашон санъаткор мусиқачӣ ҳастанд ва мо бо онҳо мешиштем ва фикр мекардем ки чӣ сурудро тайёр кунем ки мисол мо ҳамаро метавонем чӣ кунем, ҳамаро метавонем дар ҳайрат гузорем бале бо ин сурудҳо ва ана ҳамон дӯсто ба ман мисол фикри доданд, яъне идея доданд ва рости гап ҳамин хелам шуд. ва албатта ман бо боварӣ гуфта метавонам ки ана ҳамон ғояе ки ба шумо пешниҳод карданд хеле ғояи хуб буд ва онҳо иштибоҳ накарданд. Иштибоҳ накарданд. Хуб, биёед ин тавр кунем. Ин лаҳза ҳам суҳбат шавад ва ҳам кам кам бошад ҳам аз шумо, аз овози форами шумо мо баҳраманд шавем, зеро аз роҳи дур омадем. Умедворам ҳастам ки хоҳиши моро ба замин намегузоред. рости не, хоҳиши шуморо ба замин намегузорам ва ман кӯшиш мекунам ки суруди бидуни фонограмма бо овози зинда. бале бори аввал гӯям иштибоҳ мешавад, зеро ки шумо таи чанд вақт аст ки бо овози зинда ҳунарнамоӣ мекунед. Мисли баъзе ҳамкасбонатон шумо ҳам мазза карда фонограмма сароида гардид намешавад? Чӣ дар ки иқадар овозро азоб додан? рости ман чӣ намекунам дар ҳамин ғоя будам. манам фонограмма мехонам. ҷояш мешавад ки мисол дар он ҷо ки барои зинда хондан шароити техникӣ нест, дар он ҷо ҳатман мо бо фонограмма мехонем, аммо ҷое мешавад ки дар он ҷо мисол шароит ҳаст, мо ҳатман зинда мехонем. барои ки ҳозир одамон худашон дарк мекунанд ки ин офис фонограмма хонда истодааст ё ки зинда хонда истодааст. аллакай фарқ карда метавонад. аллакай беҳад одамон фарқ карда метавонанд. ин аслан шароит аст. Ман фикр мекунам ки шумо барои мо аз боғи Абулқосим Фирдавсӣ бо овози баланд як тарона пешниҳод мекунем. ҳатман бошад. марванд мо Чоршанбе Аловатовро гӯш мекунем. саломат мекунам ай нури дидай, бо ҳамроҳи ту ман дарде надидам. саломат мекунам ай нури дидай, бо ҳамроҳи ту ман дарде надидам. ای دل مستم عاشقت هستم، ای دل مستم عاشقت هستم، مست تو هستم تو میپرستم، مست تو هستم تو میپرستم، مست تو هستم تو میپرستم، مست تو هستم. تشکر زیاد. ҳазор раҳмат. овозатон хаста набошад. Ман бояд таъкид карда гузарам ки анамин таронаи ки худи шумо ҳозир сароидед, ин таронаатон аллакай ба мардуми Хуҷанд ошно аст. ошно аст. Бале, ташаккур. Ва боз аз пеш бисёр таронаое ки мисол итминони комил дорам ки қобили қабули беҳад тамошобинон ва мухлисон мегардад. аз пеш аст. Саломат бошед. Хуб. Анакнун мегузарем кай мебошадам ба тарҷумаи ҳоли шумо. шуморо ҳамчун сароянда хуб мешиносанд, вале бисёр маълумот донистан мехоҳанд нисбати шумо. Дар баробари санъат боз бо ягон кора машғул ҳастед? Даромади иловагӣ ба ягон нафар зарар намекунад? ман дар
оилаи санаткор ба дунё омадам ва падарам санаткор ҳастанд, устоди санати ман аст ва рости гап дар ҳамон муҳит аз хурдсолӣ таваллуд калон шудам, ба воя расидам ва дар оила ду фарзанд ҳастем, як ман ва як хоҳарчаи дигарам. Рости хоҳарчаам ба ин роҳ нарафтанд, танҳо ман ба ин роҳ рафтам ва он нафар истеъдод надоштанд ё ин ки истеъдод доштанду не истеъдод доранд, ман ҳис мекунам ва рости гап падарам нахостанд ки он кас ба ин роҳ равад. мумкин гуфтанд, падарам беҳад мехостанд ки хоҳарчаам мисол як илми дигарро омӯзад ва барои ҳамин ман тоқа ки дар ин муҳит ба воя расидам, бисёртар ба дилам ҳамин роҳи санат, яъне мусиқӣ ба дилам наздик буд. оиладор нашудед? Не рости. ин қадар илм омӯзиву ин қадар кор вақт нашуда истодааст. рости ола нав аллакай 23 сол дорам ва фикр мекунам ки барои оиладор шудан ҳолеам вақт аст. ҳолам вақт аст. Мабодо аҳли хонавода, яъне падару модаратон вақт шудагӣ фалон духтаракро рафта намебинӣ ё фалон духтаракро бояд бубинӣ, ҳамин гуна суханон нашудааст? рости не, дар оилам гуфта мегӯянд ки мисол хай ина ака чугам ҳамин хел аст ки аввал соҳиби илм, соҳиби дониш ва баъд оила, барои оила кардан, барпо кардан дер намешавад. Ва ман худам фикр мекунам ки мумкин сини 25-26 ин як вақти чи аст? Вақти қулай. Вақти қулай аст барои оиладор шудан, бале. медонед баъзан нафарон ба санаткор духтар додан метарсанд ки санаткор аст, гуфта намешавад. Бале. ба ҳамин гуна фикро шумо чӣ гуна ҷавоб мегардонед? Мана шумо санаткор ҳастед, шумо ҳар рӯз дар саҳна, ҳар рӯз дар экран ва як чеҳраи шинохта ҳастед. Санаткорон чӣ гуна инсон ҳастанд аслан? ба онҳо бовар карда мешавад ё не? рости чӣ хел гӯям, санаткор гуфтан, яъне мардум фикр мекунад ки ман ҳам ба ҳамин ҳолат дучор шудагиам ки мисол бисёр фикр мекунад ки санаткору ҳамин хел одам ҳастанд ки 2-3 зан барои онҳо кам аст. 2-3 бор ё 3-4 бор оиладор шуданд. рости ман ин фикрро қати розӣ нестам, барои ки ҳамон санаткорам одам аст ва ҳар одам мисол худашро худаш метавонад идора кардан ва оила кардан бо санаткор. рости ман дар ин бора фикри накардам. мумкин мешавад ҳолатҳое ки мешавад чӣ гӯям оилаҳое ки ҳастанд, мисол дар худамон ҳам ҳастанд ки мисол онҳо санаткор ҳастанд ва бо ҳамдигар хело як муносибати чӣ гӯям ҳам ошиқона ва ҳама тарафа ҳамон оилашон ҳама тарафа чӣ аст, бале мувофиқ аст. аммо ман фикр мекунам ки барои ман хоб ин хел намешавад. яъне шумо як духтараки оддиро мегиред ки боре ҳам дар саҳна баромад накардааст ва рӯи экран то кунун набуд. бале ман метавонам инро фаҳмондан барои чӣ мумкин ҳамин хел агар шавад дар байни ҳамон ду шахс, дар байни зану шавҳар нофаҳмиҳо бисёр мешавад. барои чӣ ки мисол агар намедонам, мумкин ба точки намедонам ин калимаро ба русӣ, яъне ревнават, рашк пайдо мешавад. ин хел барои чӣ ки барои ҳамин ман фикр кардам ки хубтараш мешавад ки ягон оилае барпо кардан ки мисол ҳамон оилаат аз ҳамин соҳа дур бошад. калонтарин мағозаи либосу пойафзолҳои мардона дар вилояти Суғд ба фаъолият шурӯъ кард. мағозаи фирмавии Асл, либосу пойафзолҳо аз Туркия. интихоби васеъ, сифати хуб ва нархҳои дастрас. суроға бозори Панҷшанбе аз тарафи чапи Регистон. Асл, олами либосҳои мардона. пешниҳод кунем боз як таронаи дигар ва баъдан мегузарем ба дигар мавзӯъ. мо ба ин мавзӯъ хеле истодагарӣ кардем. ман маъзарат мехоҳам аз бинандагон, вале мавзӯъи актуалӣ, мавзӯи кӯҳна намешавад. бале бошад. ҳамон таронае ки шумо дар финали ана ҳамон озмун хонда будед бо забони бадахшонӣ буд. бале дуруст, дар як
суруди хеле халқи қадимаи бадахшониро гирифтем ва камтар не синтез кардем, яъне бо амун овозҳои бо амун равишҳои замонавӣ ва ин хело як қобили қабули ҳамагун шуд ва метавонам онро як 4-5 мисра барои агар зиёдтар бошад ҳам халал намерасонад, ман огоҳ мекунам. майлаш бошад, марамат, гӯш мекунед. اگر بر شاخ گلشینی شوم گلزارا بنده اگر بلبل صفت نالی شوم گفتارا بنده اگر بلبل صفت نالی شوم گفتارا بنده دو ابرو بود پیوسته دو رخ مانند گل دسته دو زلف از ناز بشکسته شوم ناز را بنده جانانک من خندانک من جانانک من خندانک من تو یار منی من یار تویم تو یار منی من یار تویم ҳай ҳазор раҳмат. ҳеҷ гоҳ овозатон хаста набошад. ростӣ дар ҳама бо касоне ки интервю мешавад ва пеш аз суруд хондан амонона ман бисёр дидагам ки мегӯянд овозам камтар камтар касал аст ва аз манам ростӣ ҳамин гуна касал аст ҳамин гуна ин тақдиру насиби шумо аст, ин айби мо ҳам не, айби шумо ҳам не, ин тақдиру насиби худатон. бале бале он озмуне ки шумо иштирок кардед, бахшиш ман шакли пурраашро фаромӯш кардам, чӣ буд? Central Asia's Got Talent. Central Got Talent. бале бале ҳамин гуна. бале хуб, бисёре аз ҳамкасбони ман ба шумо бисёр саволҳо пешниҳод карданд ки аз анамон озмун ту чанд миқдор маблағ ба даст овардӣ ва он маблағро куҷо сарф кардӣ. дуруст, ҳамин гуна саволҳо зиёд шуда. бале бале мо камтар дигаргун савол пешниҳод мекунем. барои иштирок дар анаҳамо озмоишҳо чанд миқдор маблағ харҷ кардед аз ҳисоби худатон? ана ин савол хеле ҷолиб аст ростӣ бисёр бисёр тахмина ана ҳозир шумо бинед он берун аз тоҷикистон буд он озмун, дуруст? ин озмун худаш як озмуни сатҳи ҷаҳонӣ аст ки ҳамагон ин дар тамоми рӯи дунё ин озмун ҳаст ва ки дар мо якум бур шуд. ман хеле кай вақте ки шунидам ки дар яъне дар осиёи марказӣ ин озмун аст ва аввалин даври аввалинаш дар шаҳри душанбе дар пойтахт мешавад дар тоҷикистон. ба умум ва ман хеле ман тамоми кӯшишҳои худамро сарф кардам. ман гуфтам ки ман агар нагузарам ҳам ман ҳатман бояд иштирок кунам, барои ки ман ин лоҳияро дар телевизион ҳама вақт ман тамошо мекардам ва ҳама вақт орзу мекардам ки дар ин лоиҳа иштирок кунам. хеле барои ман душвор буд сурудро интихоб кардан. интихоби тарона, барои ки дар ин хел озмунҳо наметавонӣ бо ҳама гуна тарона бо таронаҳои оддӣ қоил карда намешавад. қоил карда намешавад ва баъде ки мисол ман кофту коб кардам хеле кадом тарона мешавад ки қобили қабули доварон гардад ва баъд дар охир ман дар суруди устод далер назаров ки суруд хеле машҳур аст, турки шерозӣ, ман ин сурудро гирифтам ва ман хеле ман ҳис кардам ки ман метавонам бо ин суруд доваронро яъне чӣ кунам, қоил кунам. ва баъд ин сурудро гирифта ҳозир харҷошона гап мезанам. ростӣ ба студия меравӣ, сабт мекунӣ, сабти мусиқӣ, сабти ҳамон ҳама таъмину тамрину суруд. ростӣ хеле яъне як харҷи худашро дорад, харҷи калон дорад ва ин барнома худаш як 5 моҳ 5-6 моҳ тӯл кашид. бале ва ҳар давр бояд ҳар суруд, ҳар образе ки ин дар он ҷо фақат на танҳо дар ҳамон овози маро дар он ҷо ҳама тарафо бояд бошӣ, ҳама яъне артистизм мегӯянд зоҳиран. бале зоҳиран ҳамон либосу ҳамон яъне
движенҳо, ҳаракатҳо ҳама тарафа диққат карда мешавад. Фақат овоз бошад, дигар ягон чӣ набошад, намешавад. Барои ки бар онҳо ҳама тарафа бояд бошад. хулоса ҳамаи харчҳо аз ҳисоби худатон буданд? Ягон сарпараст набуданд? Ягон сарпараст надоштам. Барои ҳамин яъне ҳамун сурудҳоро яъне дар танзим баъд ҳамун шиму костюм ҳамун образе ки бояд дошта бошӣ дар саҳна, ана ҳамаи ҳамин чанд миқдор? харусти ман тахминан ҳисоб накардам. ҳадди ақал ягон рақам барои мо пешниҳод нашуда аз ҷониби Чоршанбе Аловатов. Вале ба ҳар сурат ман ҳозир агар хеле гап задам, хоб чӣ хеле гӯям, бисёр харҷи худашро дорад. ин санъат худаш ҳама хел аст ки харҷ накунӣ аз ту хабар натиҷа намешавад. Барои ки магарам суруд сабт кунӣ, суруд аз шоир бихарӣ, ҳамун суханое ки матн равӣ ба студия рафта, онро сабт карда, онро клип карда, баъд пешкаши мухлисо гардонӣ. ана ҳамин ҳамаш харҷ аст. хулоса бо ҳамон маблағ ин харҷ рӯйпӯ шуд? рости гап хай то ҳадди ақал шуда? Хайр яд. рости гап барои ман чӣ гӯям, ин харҷое ки ман кардаму харҷу инҳо, чӣ гӯям, инҳоро аз ҷоди худам бировардам, барои ки барои ман ин лоҳия худаш як иштирок, ин худаш як ва як чӣ гӯям, як аз ман дар бораи ман на танҳо мисол худи Тоҷикистон, худи ватан, барои ки аммо худи Осиёи марказӣ мисол маро шинохта кард. Ман тавонистам ки парчами азизи худамонро парафшон кунем. Бале, ин барои ман ин ҳаминаш муҳим буд. Аз ин дигар хушбахтӣ нест. Бале. Ягон харҷ пеши назар наменамояд. Гуфта метавонам ки Тоҷикистон дорои ҳунармандони асил, дорои ҳунармандони ҳаққонӣ ҳаст, вале аксариятшон паси парда ҳастанд. паси парда бояд шароит фароҳам овард ки онҳоро ҳам рӯи саҳна барорем, онҳоро ҳам рӯи об ё рӯи экран барорем, то ҳамагон бубинанд. бале, дуруст аст. ҳамон боз ба ҳамин мавзӯъ бармегардем. ҳамон даври якум ки дар Душанбе буд ва ман ка вақте ки ҳамон рӯзе ки даври якум буд, рафтем дар берун, агар хато накунам, беш аз 3000 дар умум беш аз 3000 иштирокчӣ буданд ва онҳо бо он чӣ гӯям, бо ҳар таланте истеъдод буданд ва ман мебинам ҳар кас истеъдоди худаш, якташ рассоми хеле бодараҷа, якташ оҳангсоз, якташ навозанда. ба умум хеле шахсоне дорем ки паси парда ҳастанд. бинандаҳои азиз, ман ба шумо муроҷиат карда гуфтанӣ ҳастам ки замоне ки мо бо Чоршанбе Аловатов вориди ин боғ гардидем, рӯз буд, куллан рӯз буд. Алон бошад ба кулли шаб фаро расидааст. Ман сипоси бепоён мегӯям ба Чоршанбе Аловатов ки даъвату таклифи моро рад накарданд, яъне мо бо ишон тавонистем ки дар анҳамин макони хеле зебо як суҳбати самимиям дошта бошем ва умедворам ҳастам ки ин охирон суҳбати ману шумо не. бале, ман ҳам беҳад умедвор ҳастам ва ман ҳам хеле хурсанд шудам ки шумо омадед ва ман аллакай аз барномаҳои шуморо ман худам тамошо мекунам ва барномаҳои хеле ҷолиб ҳастанд, хеле яъне тавассути сомонаҳои иҷтимоӣ. бале, тавассути сомонаҳои иҷтимоӣ ва хеле шумо кӯшишҳои худро ба харҷ мегузоред ки барномаҳои хеле ҷолиб шаванд ва як боргар шуморо ман худам хушомадед мегӯям ба пойтахт ва ман итминони комил дорам ки ин суҳбати охирони мо нест. ин яке аз суҳбатҳои самимии мо аст. ин муқаддима. бале, ин муқаддима. Охирон савол пешниҳод кунам. ҳамин тоқие ки дар сари ман аст, тоқии бадахшони, чун мегӯям пурсидан айб надорад, зебида аст ё ин ки ба чеҳраи ман изофагӣ карда истодааст? Не, барои шумо хеле зебид, хеле яъне ҳамон чӣ гӯям, размер, андозааш хеле мувофиқ аст, барои шумо хеле зебид.
ин тоқи Чоршанбе Аловатов буд ки ба мо ҳадя шуд пеш аз гӯем сабти барнома. Ман барои шумо ҷони сипос мегӯям. Ташаккур. Сипоси бепоён. Босам мо аз пайи ҷустуҷӯи чеҳраҳои дигар мешавем. Чӣ хеле ки дар боло қайд карда гузаштам, ин ҳамагӣ дуюм рӯзи сафари мо дар пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон. Рӯзҳои дигари кориамонро рӯзи дигар босам ба шумо пешниҳод мекунем. Бо мо бошед.